ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. касе дар канали мо бори аввал аст, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монанро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктаи мо шумост. дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон бошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ҳисор 4 сотиқ заминай 3 дар хона ҳаст. об ва светаш дар наздикиш аст. документош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. як подвали калон дорад. хонаҳо без ремонт, коробка аст. нархаш 205,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри исфара дукомната квартира дар 4 мошона қарор дорад. 76 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ аст. документош 100% аст. хона дар наздикии мактаб, садик, магазин дар наздикиш аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 350,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат дукомната квартира дар 1 мошона қарор дорад. 50 квадратный метр. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ аст. документ ҳам дорад. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 240,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Худжанд дукомната квартира дар 7 мошона қарор дорад. 97 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ аст. документош 100% аст. дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 250,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода 1 микрорайон 3 комната квартира дар 4 мошона қарор дорад. 90 квадратный метр. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ аст. документ ҳам дорад. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб, садик, стадион дар наздикиш аст. нархаш 262,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ
дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, дукомната квартира дар 4 мошина қарор дорад. 43 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 210,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Худжанд, 20-ум микрорайон, дукомната квартира дар 4 мошина қарор дорад. 45 квадрат метр. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. хонаро срочно бо чуди чораш фурӯхта мешавад. нархаш 238,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурушӣ дар шаҳри Худжанд, 13-ум микрорайон, якомната квартира дар 6 мошина қарор дорад. 44 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документ ҳам дорад. хона дар наздики мактаб, садик, бозорча дар наздикиш аст. нархаш 140,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк монда бошен, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависен. айкуҷо хонаи айкуҷо мошин, айкуҷо заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ арзон бошад, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависен. мо фикро шуморо мехонем. айкуҷое ки шумо гуфтен, мо ҳамоҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунед, дар видео лайк монед, видеоро падилиса кунед. беҳтарин комментария нависана фаромӯш накунед бародаро. чанд қайд дастгирии шумо бисёр шуд, мо видеоҳоро зуд бовардан мегирем. инам хи дастгирӣ кунед бародаро. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. видеоро падилиса мекунед. ҳазор раҳмат. аллоҳ нигаҳбони ҳар яктои шумо боша бародаро. хай дӯстони азиз, ҳама киса саломат бошен. аллоҳ мададгори ҳамаи мо шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.